Саялли Нуралиев сокини 56 солаи ноҳияи Рашт чанд рӯз пеш роҳ гашта наметавонист ва тақрибан аз сухан монда буд. Сактаи мағзи сар ӯро ба ин ҳол афканд. Аммо пас аз як ҷарроҳии нодир ки бори аввал дар Тоҷикистон анҷом шуд, аз бистар бархост ва ҳоло озодона ҳарф мезанад. Беҳтарин. Пеш ҳаракат суст буд, хел буд? ҳаракат суст буд. ҷарроҳии шарёнҳои майнаи сарро Назруллоҳ Раҳимов, ҷарроҳи майнаи сар дар Маркази миллии тиббии шифобахш маъруф ба қарияи боло анҷом додааст. мо аз шароёни иловагӣ, яъне аз ҳисоби шароёни берунаи хоб, аз ҳисоби шароёни болои чака иловагӣ ҷудо намуда, баъдан дар қисматҳои шароёнҳои дохили майнаи сар ба монанди анастамози охиру паҳлӯ гузошта шуд, яъне барқарор кардани хунгардиши иловагӣ дар майнаи сар мебошад. ҷарроҳии эҳёи гардиши хун дар майнаи сар барои мисол дар Русия бештар аз 1,5 миллион рубл харҷ доштааст. ҳоло дар Тоҷикистон ин гуна ҷарроҳӣ бо 5-10 ҳазор сомонӣ анҷом мешавад. мо аз соли 2019 якчанд маротиба оиди беморӣ, яъне нуқсонҳои шароёни майнаи сар дар Федератсияи Россия якчанд маротиба тақдими ихтисос гузаронда шуд дар институтҳои пешрафтаи шаҳри Москва Федератсияи Русия, яъне институт ба номи Склифосовский, институт ба номи Пирогова ва Бурденко якчанд маротиба тақдим гузаронда шуд. Баъдан бо дастгирии маркази стипендияи байналмилалии дурахшандагон, яъне бевоситаи бо дастгирии ҳукумат ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам пешвои муоззами миллат ба мо шароит фароҳам оварда шуд, ки яъне такмили ихтисос муддати 6 моҳ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрика барои пешрафт ва боз ҳам сайқал додани саъи кушиш ва чунин амалиёти ҷарроҳӣ сафар баркарда шуд. Назруллоҳ Раҳимов ва ҳамкоронаш дар шароёнҳои майнаи сар ва рагҳои хоб 45 амали ҷарроҳӣ анҷом доданд, ки охиринаш чанд рӯз пеш буд. ҳоло шумори зиёде аз беморон ба хориҷи кишвар намераванд, балки инҷо навбат гирифтаанд. дастам худчам. ленчикова доштам. 10-15 рӯз пеш шудин гуфте. охир дар шашум корпус хоб будам, боис омадам. барои ки ҳамино кор дадроям. та беҳиш мешидам. меғалтидам, беҳиш мешидам. ҷарроҳии шарёнҳои майнаи сар ва шарёнҳои хоб аз кишварҳои Осиёи марказӣ танҳо дар Қазоқистон анҷом дода мешуд. ба воситаи он рагҳо, поккорӣ ва гардиши хун дар майнаи сар таъмин карда мешавад. бемороне ки сактаи мағзи сар, нимфалаҷи тарафи рост ё чапи бадан, вайроншавии нутқ, тағйири ақл ва рафтор доранд, аз ин роҳ табобат мешаванд. акнун дар худи Тоҷикистон